Ассалому алейкум бародаро, салом ҳама подписчикои Автолайфда. Сурӯб ҳастам хизмати шумода. Имрӯз якшанбе аст ва беҳтарин мошино аста. Мошиноро ҳами арзоноша гирифтагим. Хай бо ҳами соҳибои мошин қадига мезанем ки арзонтар кунем барои подписчикои мура бародарҷоно. Карола 3 аста 100,000 сомонай беҳад састаишам тоза кай тамошо кунен. Не ки шумо ҳам дастгириро фаромӯш накунед, навурда ҳама каса лайкора бизанен. Нахо ҳами 300,000 подписчикай як видео ҳами 3-4,000 лайк нагира. Ҳама каса лайкора бизанен, як ҷой барода бишинен. Гапа бисёр намекунам. Касое ки граница мехоҳем бирем биен, ҳами компания боваринок агар шумо дар кор боша, худтон медонед ки ман одамои боваринока реклама мекунам. Акай рӯзи қул мақсад ҳами бародар мошинои замонавиро граница мебара миёратон. Нархҳои арзон қатӣ. Номрош дар поёни видео аста, айноми ма гап занем бо арзонтон мекунам. Ва инчунин он нафарое ки мехоҳанд ай Россия борошона ба Тоҷикистон биёрем бе ягон проблема. Нархҳои дастрас қатӣ. Акай Бахтиёр ва акай Абдуҷаббор ира ҳаматон мешиносед. Ё зиёда аз 10 сол аст ки мардума борошона ба Тоҷикистон мебаранд миёранд. И бародарон бародарои боваринока айноми Автолайф гап занем бо арзонтон мекунам. Номрошон дар поёни видео астай. Борои шуморо ай Москва, Московский област, ай Питер ба тамоми шаҳрнои Тоҷикистона миёрам. Гапа бисёр намекунам, лайкора бизанен, спонсорои мо да метонен дар алоқа бошен, иншоалло коротона буд мекуна. Ва касое да ки чихолу полика аксессуар дар корай медонед ки ҷо биёед, ҳатман ба Автолайф биё. Номрои ма астай, метонед дар алоқа бошен. Гап нест ашерои нар. Мегзарем ба тамошои видео. Мараматина Карола 3 бародаро, соли 2011 солай. Бозиам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Састанишам хушрувака. Касои да мақбул меша, номрои кара мемонам. Ана занг бизанен бо бештар маълумот мегирем. Задни камера, 4 та балони нав. Хуб, ина салонош. Автомат, монитори радноӣ дорад. Хуб, сиделиёш латагӣ. Хуб, объёмиш 1.8. Ана чанд гуна хира? 110 медем савдо меша. Чанд мешава? 100,000 ане. Ина бародарҷоно, нархи дастрас қати Каролаи Eskay Amerika 1.8 қати 100,000 сомонӣ. Номеро акайна 194 38 50. Занг бизанен барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хуб, иҷа Kia ва Camry ва чанд наму дорад? 6000 документи утилизатсия 100 Марамат ина бародарҷоно, як тайга Lexus RX 350 гибрид ай соли 2015 солай. Бози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунен. Касои да мақбул меша, номро ака ҳаст. Метонен занг бизанем бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. Хуб, муомила намешавад. 3.5 бензин. Хуб, уҷа тонировкаш ҳастаё? 10 моҳ дига уҷатош. Чанд гуфти нақшака? 240,000. Ина салонош. Салонош сиёҳ мебели. Хуб, ина чухолакои хушрӯзагӣ. Ина. Хуб, старт-стоп, автомат. Ҳама народшуш кор мекунад. Хуб, люкам дора. Агар хафон бинен. 450 бласку, мо 350 шуфтем. 400. Sarafan بزنیم sarafan. Номеро телефон табга камоне. 043 043 70 70 4 5. Занг бизани акабо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. Харидори конкрет набоша, муомила мешавад. Марамат ина бародарҷоно, Opel Caravan. Каравани прасои срочна фурӯши 97 солай. 1.6 газу бензин, ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш 1 сола нав кардагиай. 4 та балонош ҳолат шигама 80% астай. Ана 35,000 мега, харидори конкрет набоша, муомила мешавад бо тоза кай мошин.
ана номро кара мемонум занг бизанен бо бештар маълумот мегирен. Ина салонаш чиқолакҳои тозак задагӣ набинен. Салонам тозак. нагай пешам бинен. хуб номеро табгӯ ака 886 00 52 52 занг бизанен. айноми Автолайф бо муомила мешавад. Ина Lexus RX 350 2011 сол кузовай мошин тозак 4 та балон нав 1 сола ҳуҷҷат танировка. Ина бародаро бине. Ина оз салонша сиёнка макине бине. дарош юнасака ина бародаро 4 та дар электропакет мультирул авагрев сиделинг старстоп коробка автоматик мошинча тоза нарша 190 000 гуфтасам бо муомила дора. номеротон чанд ака? 00433 1590. ин оз номеро шамо мебинем 004 33 1590 метавонед занг занед бо муомила кунед. ина Астраҷи хаҷбакӣ солаш 2003 мотораш 1.6 механик 1 сола ҳуҷҷат танировка 4 та балони нав. ина бинен ина ози бо салонша сиёнка мекунам биненаш. ина салонаш 2 та дари пеш электропакет коробка механик ина чихолои хуб задагияи мошинда нақша 70 000 гуфтасам бо муомила дора. номерош 989 08 95 96 метавонед занг занед бо муомила кунед. автомобил бардоро нетаю запас ход 405 тай мега. як тамошо мекунем. خب салони ҳам хушрӯи бад буда музаи карабо хушрӯишо метием фаросчиха бурмандагии зур бохи боша мебинем. электропакет кожный салон я ҳамаш сатваиш кор кардесак ана панорама дора стелкои спортивни боре салонаш монитор бен чанха калунай ами парато аминҷара мониторай мултирул ҳамаш старстоп ёстигама чӣ доран стелкаша бинен чухшру насад 1-20-25-01 документош 7000 мешавад. ҳамаша карда метавонам ка савдош ҳамин. Тайёр мегира мере. чанд таба 190. 190 ҳа занг занен чахчах кунем 405 запас ходуш. запас ход 405 Lexus бародаро 2008 сол хоб 3.5 америкай объёмаш 3.5 як тамошо мекунем
خب سلام شبینین سلام شما توزه هک ماشین آغاز دخواه همه رو بگیری تمام بنا رو بکنی نخی باشه بینین کожний салон электропакет на ҳама ҷош чотка салон палон ягон ҷош кандагӣ хеле чӣ надора электропакет ҳафтем ина ҳамаш 100% кор кардиса коробкаш автомат автопилот доштай мултирул хоб калид будай ина мониторш люкам доштай кожни салон хоб 91202501 ира чанд ҳафтасен лекуса 145 та 2008 объем 3.5 америкай на занг занед чахчах кунед ин танировка ҳуҷҷат ҳамаш солона ая ка ҳаҷи ҳуҷҷати танировка ҳамаш солона ая утилизатсияш ҳамаш ну дорам ҳамаш утилизатсия солона ҳуҷа ҳама чӣ дора ина занг занед чахчах кунед